ҳамада салому алайкум бародарои азиз, хуш омадем ба канали Мошин Савдо. дар инҷа навор якчанд мошинои фурӯшӣ дорем. навора то охира тамошо кунед. подписатсия ва лайка фаромӯш накунед ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курс бошад 1000 рубл, 127 сомонӣ тоҷикӣ ва шахсое ки мошини фурӯшӣ доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд, ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо ба мин равон кунед ва мо боша дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. мо боша мегзарем ба қисми эълонҳо. рафтем. якум мошини фурӯши мо и ҳаст. Hyundai Starex, соли барориш 2010, қарор дорад дар шаҳри Бохтар. сӯзишворӣ дизел, мотор ДВД, коробка передача механик. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. 6 моҳи дига документ дорад. нақша боша гуфтесай 30,000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 231,000 рубл. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти бештар рақамҳои дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин ҳаст. Mercedes Benz S-Class, соли барориш 1996, дар кузуфи седан. объем мотор бошад 2.8, сӯзишворӣ фақат бензини холия. коробка передача автомат фавран фурӯхта мешавад ба маблағи 45,000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 346,000 рубл. ина мошин тоза, ягон камбудӣ нест, фақат мешинӣ ҳай мекунӣ. ина рақамҳо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед.
ва маълумоти бештара айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. аммо боша мегзарем ба эълони Opel Astra F соли барориш 1990. кузовш боша универсал, рангш боша сафед, авио мотор 1.6, сӯзишворӣ газ бензин, коробка передача, механик. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. нарша гуфтесаи 23500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 177000 рубл. марҳамат шахсони харидор ин рақамро дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед ва маълумоти бештари худи соҳиби мошин дарёфт кунед. дастгирии моро фаромӯш накунед. то навори оянда худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад.